Салом алейкум, мардуми шарифи Тоҷикистон, номи ман Наюб. Берӯз группаи экстремистои 24 пацан хушру гӯшки Исоқ Файюб чӣ мегатара? Дами ҳаёт мард шав. Ти як оқи падар, оқи модар, оқи бародар, даже тӯи ҳайвона хеш таворот оқт гайгай. Худо лаънатат кина. Турбан, ти чӣ пишт гап мезанӣ? Ти кира муш гуфтеси? Уже худот фаҳмидӣ. Эй, мырғ, эй, криса, қувват бир, создательтон. Эй, чурбан, ранги Исоқ Файюб. Бибро, ранги мард гап зад. Бидро эфир да. Кума дар гиҷо зидди шумои экстремистҳо дурӯғ гуфтагӣ ҳастам. Ман овозатон намекушам. Ман мард ҳастам, ман ранги шумо чурбан нестам. Мара падарам нарай. Ранги падари шумои чурбано номард нестем мо. Худо лаънатат кина, ти як пацан. Ти кирак муш гуфтеси? Муш падари чурбан тетра. Муш фамилияи падартай, фамилияи модарат, фамилияи апаи ҷалабат. Ису гӯш кӣ мара, хушруа гӯш кӣ. Берӯз ту барои мара қадри ту ихе бигем як презервативае ки ман тра истифодат мебарам. Последний раз гуфтесамат, берӯз, пацан. Эй, криса, тари гапора мара наза. Ман ҳақ дорам шуморо гап гуфтан, криса гуфтан. Ман ҳақ дорам. Ин ҳаззатиҳои запрещено дар Российской Федератсия, дар Ҷумҳурияти Тоҷикистон, ин шумои экстремистои паданатора. Мефаҳмӣ? Ман ҳақ дорам фақат. Шумо ҳақ надоред. Чурбан, касе ки қадди ту кругни стол мешина, як пиёла чой мехӯра, ай 18 болота ман истифода мебарам. Ман ин гапа гуфта будам. Касе ки шуморо назаратиҳои экстремистҳо дастгиритон мекуна, шуморо боварӣ мекуна, вора ман истифодашон мебарам. Дар территорияи Российской Федератсия и дар Ҷумҳурияти Тоҷикистон, касе ки шуморо оқи падаро, оқи модаро дастгирӣ мекуна, ӯ барои мара проститутка одам аст. Мефаҳмӣ берӯз? Эй, герчик, ту як оқи падарӣ, мефаҳмӣ? Оқи подар. Лаънат ба наму модаре ки тра шири сафед дод. Чурбан, хушрӯ гап зан. Қариб омагӣ ту, малакасоз, блядь. Чурбан, жулудката ренгин мекунам, ай даҳанат. Хушрӯ гап зан.